ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд. ҳоло ба таваҷҷӯҳи шумо нашри таҳлилӣ ва ҷанбастии ҳафта аз телевизиони симои шаҳри Панҷакейн манзур мегардад. ба ҳамагон маълум аст ки давоми ҳафтаи сипаришуда дар кишварҳои ҷаҳон ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Суғд ва шаҳру деҳоти Панҷакейн рӯйдоду воқеаҳои гуногуне ба амал омаданд ки ҳоло хабарнигорони мо муҳимтарин рӯйдодҳои ҳафтаи сипаришударо барои шумо пешниҳод месозанд. субҳи санаи 8 апрели соли 2024 дар толори калони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор гардид. дар ҷаласа нахуст масъалаи кадрҳо баррасӣ гардида, Нигина Икромӣ ба вазифаи мудири шуъбаи иқтисод, савдо ва мониторинги мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва Саид Юнусӣ мудири бахши бойгонӣ таъин гардиданд. сипас гузориши раиси комиссияи даъват ба хидмати ҳарбӣ, муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ ва ҳисоботи раисони ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр ва роҳбарони масъули корхонаву ташкилотҳо оид ба рафти иҷрои нақшаи даъвати баҳории ҷавонон барои хидмати ҳарбӣ шунида шуда, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи масъулинро ба кор дар байни ҷавонони синни даъватӣ, волидони онҳо ҷалб намуд ва ҷиҳати дар муҳлати муқаррар гардида ба иҷро расонидани нақшаи даъват дастур дода шуд. дар идомаи ҷаласа гузориш ҷиҳати иҷрои қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи комиссияи байниидоравии давлатӣ оид ба маърифати экологии аҳолӣ дар шаҳри Панҷакент баррасӣ гардида, раиси комиссия, муовини раиси шаҳр Эркин Хушвақтзода ва аъзоёни он барои васеъ ба роҳ мондани чорабиниҳои иттилоотию тарғиботӣ бо мақсади баланд бардоштани маърифати экологӣ, тоза нигоҳ доштани муҳити зист, дар муҳлати муқарраршуда анҷом додани кишти баҳорӣ, хоса кишти картошка, ба каналҳои худҷорӣ бастани об вазифадор карда шуданд. дар идомаи ҷаласа ҳамчунин рафти иштироки хонандагон дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, ташкили маҳфили шоҳномахонӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва олии касбӣ, корбарӣ оид ба ҳуҷҷатсупории хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба маркази миллии тестӣ, омодагӣ ба истироҳатгоҳи тобистонаи мактаббачагон, ҷалби ҷавонон ба озмунҳо, кабудизоркунӣ, иҷрои нақшаи андоз ва дигар масъалаҳои муҳим мавриди таҳлил ва вазифагузориҳо қарор гирифт. дар охири кори ҷаласа раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ кулли фаъолон ва дар симои онҳо мардуми сарбаланди Панҷакенти бостониро бо фарорасии Иди Саиди Фитр табрик намуд. ҷаласаи назоратиро раиси шаҳри Панҷакент ҷанбаст намуда аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард вазифа ва супоришҳоро бо дарки баланди масъулият дар муҳлати муайян гардида иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Ваша Ҳусайн Солиҳов. дар толори калони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи комиссияи доимӣ оид ба бахши дин, танзими анъана ва ҷашну маросими мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр оид ба натиҷаҳои фаъолияти корӣ дар 3 моҳаи аввали соли 2024 таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ баргузор гардид. нахуст муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ оид ба рафти иҷрои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва натиҷаҳо аз фаъолияти кории комиссияи доимӣ ҳисобот дод. пас аз шунидани ҳисобот, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба нуқтаҳои асосии суханронии пешвои муаззами миллат дар машварат бо фаъолон ва ходимони дини мамлакат ҷалб намуда, онҳоро муваззаф намуд ки барои иҷрои ҳатмии ин қонуни миллӣ зери назорати ҷиддӣ қарор додани баргузории маъракаю маросим, ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта, пурзӯр намудани кори комиссияҳои ҷамъиятӣ оид ба назорат ба иҷрои муқаррароти қонуни мазкур талош варзанд.
раиси шаҳри Панҷакент ҳисоботи ҳар як масъулони дахлдорро пурсида ҷиҳати пешгирии қонунвайронкуниҳо ва доир ба ин масъала пурзӯр намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолӣ дастуру супоришҳои мушаххас дод ва қайд намуд, ки ҳар нафаре ки ба қонунвайронкунӣ роҳ медиҳад, дар назди қонун ҷавоб мегӯяд. дар ҷанбасти кори ҷаласа раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ суханронӣ намуда қайд кард, ки бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгирии мардуми кишвари маҳбубамон Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 июни соли 2007 қабул гардид. қонуни мазкур бо тақозои рушди ҷомеа анъана ва ҷашну маросимҳоро танзим намуда ба ҳифзи арзишҳои асосии фарҳанги миллӣ ва эҳтиром ба суннатҳои мардумӣ ҳамзамон барои баланд бардоштани сатҳи иҷтимоию иқтисодии ҳаёти шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон равона гардидааст. пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрӣ ба аҳли ҷамоатчиёни мамлакат оид ба танзими анъана ва ҷашну маросимҳо санаи 24 майи соли 2007 иброз намуда буданд, ки то расму оин ва маросимҳои милливу динии худро ба як низоми муайян надарорем ва хароҷоти беҳудаи мардумро аз байн набарем, ба қабулу татбиқи барномаҳои давлатӣ ва сарфи маблағҳои зиёд дар масъалаи паст кардани сатҳи камбизоатии аҳолӣ ба натиҷаҳои дилхоҳ ва назаррас ноил шуда наметавонем. ҳамзамон пешвои миллат қайд карданд, ки қисме аз миллати мо бо сабабҳои зоҳирпарастии беасос ва дар иҷрои маросимҳо, маъракаҳо пойбанди таассуби хурофот будани худ ва ба амалҳое даст мезананд, ки дар ягон гӯшаи дигари олам ба назар намерасад. бояд қайд намуд, ки то қабули Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар баргузории ҷашну маросимҳо харҷу зарфи маблағҳои зиёд, забҳи зиёди чорво роҳ дода мешуд, ки ҳамаи ин ба зиндагии мардум таъсири манфӣ расонида боиси камбизоат гаштани мардум мегардид. аз ин рӯ сарвари давлат ҳамчун роҳбари ғамхори миллат барои таъмини зиндагии осудаи мардум тамоми чораҳоро андешида бо аҳли зиё, уламои дин ва фаъолони кишвар машварат намуда ба хулоса омаданд, ки роҳи ягонаи ҳар чӣ зудтар халос кардани мардум аз ин хароҷоти сахту сохта, чунон ки аз ҷониби аксари шаҳрвандон пешниҳод гардид, қабули қонун мебошад. гарчанд ки соли равон аз қабули қонуни мазкур 17 сол сипарӣ шуда бошад ҳам, дар манотиқи кишвар аз ҷумла шаҳру деҳоти Панҷакент қонунвайронкуниҳои зиёд ба назар мерасад. гуфта шуд, ки бо вуҷуди фаъолияти густурдаи комиссияҳои доимӣ оид ба танзими анъана ва ҷашну маросим дар назди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, ҳанӯз баъзе аз шаҳрвандон дар баргузории маъракаю маросим ба зиёдаравӣ роҳ медиҳанд. дар ислоҳи ин нуқсонҳо баробари аъзоёни комиссияҳои доимию ҷамъиятӣ бояд фаъолон, шӯроҳои занон, ходимони дин низ фаъол бошанд. дар толори маҷлисгоҳи шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент ҷиҳати шарҳу тавзеҳи мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо фаъолони ҷомеа ва аҳли ходимони дин, ки санаи 9 марти соли 2024 дар кӯхи ваҳдат баргузор гардид, бо иштироки кормандони шӯъбаи маорифи шаҳр, роҳбарони муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакент ва аҳли маорифчиён вохӯрии судманд баргузор гардид. дар мулоқот сардори шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Панҷакент полковники милитсия Анварзода Шӯҳрат ва муовини шӯъбаи мазкур подполковники милитсия Назарзода Алишер иштирок ва суханронӣ намуданд. нахуст мудири шӯъбаи маорифи шаҳр Қосимов Мақсатилло ба сухан баромада меҳмононро ба ҳозирин муаррифӣ намуд.
سپس سردار شعبه کارهای داخلی شهر پنجکند پالکوونیک میلیتسیا انورزاده شهرت برآمد نموده برای پیشگیری جوانان و نورسان و در مجموع کل اهالی از شامل شدن به حزب و حرکت‌های تندرو و تروریستی و اکستریمیستی و روی آوردن به فرهنگ بیگانه فعالیت دست جمعانه معارفچیان است. ما را ضرور است بهر از بین بردن این پدیده‌های نامطلوب پیوسته تلاش نماییم. تاکید کرده شد که تروریسم وطن، دین، مذهب نداشته تنها به خاطر و نفع گروه‌های افراطگرا عمل می‌کند. بنابراین همگان را لازم است که زیرکی سیاسی را از دست نداده با شکرگزاری از صلح و وحدت ملی کار و زندگی نمایند. همزمان از حاضرین دعوت به عمل آورده شد که دستور و سپارش‌های پیشوای معظم ملت را سرمشق کار خود قرار داده در کار و پیکار و عملیه حیاتی از آن استفاده وسیع نموده در تکامل حسی بلند ملی و خودشناسی شهروندان اینچنین ریشه‌کن نمودن ظهورات نامطلوب سهم گذار باشیم. در انتهای واخوری مدیر شعبه معارف قاسموف مقصد الله در مسئله شامل شدن جوانان به هر گونه حزب و حرکت‌های خصوصیت اکستریمیستی و تروریستی داشته رعایت قانون تنظیم و عنعنه و جشن و مراسم‌ها و اساساً برای تربیت درست فرزندان بهر عبرت و خودداری نمودن نورسان و جوانان از هر گونه عمل‌های نامطلوب از سخن‌های پیشوای ملت اقتباس پیشنهاد آورده چنین گفت: ما باید از چنین وطن آباد، ملت آزاد و فضای صلح و ثبات شکرگزاری نموده سهم خود را در تعلیم و تربیت نسل نورس و جوان گذاریم و با همین واخوری را حسن خاتمه بخشید. گزارش دلافروزی حفیظ و شاه حسین صالحوف. امروزها کارهای ساختمانی در بینای کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکند با مرام ادامه دارند. طبق لایحه بینای مذکور از 3 آشانه و تختخانه عبارت بوده. عین زمان کارهای ساختمانی در آشانه سوم بنا رفته ایستاده است. طبق اطلاع بینای مذکور در اساس نقشه چهاربینی ها بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد گردیده. ساختمانچیان نیت دارند که بینای مذکور را تا 30 سالگی تاسیسیابی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان ساخته و استفاده دهند. در اساس دستور و سفارش‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رئیس معظم حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان جناب عالی محترم امامالله رحمان امروز در سراسر جمهوری بنیادکاری و سازندگی ها اواسط تازه کسب کردند. از آن جمله به استقبال سزاوار 35 سالگی استقلال دولت جمهوری تاجیکستان و 30 سالگی تاسیسیابی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکند باستانی نیز بنیادکاری و سازندگی ها روز از روز وسطی تازه کسب می‌نمایند. بینای کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکند با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی، صاحبکاران محلی، اعضا و جانبداران حزب و به طریق حشر از جانب جمعیت دارای مسئولیتش محدود اصل بنیاد گردیده ایستاده است. عین حال کارهای خویشچینی در آشانه سوم بنا به انجام رسیده ایستاده است و ساختمانچیان با بنیاد بالاپوشی آن به رنگ و بارنمایی بنا می‌پردازند. امروز در شهر باستانی پنجکند بینای کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان قامت می‌افرازد و پس از ساخته به استفاده دادن باز یک از گوشه‌های شهر پنجکند آباد و زیبا می‌گردد و امروز ما شاهد آن هستیم که کارمندان با یک حسی بلندی مسئولیت شناسی با این کار توجه خاص ظاهر می‌کنند. از ضمن باید خاطر نشان ساخت که بینای کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی در شهر پنجکند با راه حشر با کمک و دستگیری و مدد صاحبکاران، شخصان خیرخواه و سخاوت پیشه، کمیته های اجرایی ابتدایی حزبی و تشکیلات ابتدایی حزبی به سامان میرسد و اطمینان کامل است که ساختمان بینای مذکور یک تحفه ارزنده و استقبال 35 سالگی استقلال دولت جمهوری تاجیکستان و 30 سالگی تاسیسیابی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان خواهد بود.
намои берунаи бино бо тарҳи замонавӣ ва нақшу нигори миллӣ сохта шуда бо ба истифода додани он дар баробари бо шароити хуби корӣ таъмин гардидани кормандони ҳизби мазкур ҳамчунин дар зебо гардидани як гӯшаи шаҳри Панҷакент низ саҳм мегузорад. гуфтан ба маврид аст ки дар шаҳри Панҷакент бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёду навсозии зиёда аз 1000 иншоот ба нақша гирифта шуда то имрӯз 440 тои он сохта ба истифода дода шудааст ва дар як қатор иншооти дигар корҳои сохтмонӣ бо маром рафта истоданд. яке аз ҳадафҳои стратегии давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ буда бо ин васила ба бозори истеъмолӣ пешниҳод кардани маҳсулоти ватанӣ мебошад. дар доираи нақшаи корҳои ободониву созандагӣ ва истиқболи 35-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо иқдоми соҳибкор Юсупов Мурод дар мавзеи қаволаи шаҳри Панҷакент гармхонаи замонавӣ сохта мешавад. имрӯзҳо гурӯҳи мутахассисону коргарон дар ҳайати 15 нафар корҳои асосии сохтмони васлиро бо маром идома мебахшанд. мавриди зикр аст ки гармхона бо таҷҳизот ва технологияи муосир дар майдони 1 гектар сохта мешавад. тибқи нақша ва лоиҳа дар ин гармхона асосан помидор, бодаринг, қулфинай, сабзавот ва инчунин меваҳои субтропикӣ парвариш карда мешавад. соҳибкор Мурод Юсупов ба мо изҳор дошт ки гармхона бо тарҳи нав ва низоми махсуси обёриву озуқадиҳӣ бунёд мешавад ва пас аз мавриди истифода қарор гирифтан 10 нафар ба ҷойи кор таъмин мешаванд. маҳсулоти гармхона асосан барои таъмини бозори истеъмолӣ маҳаллӣ пешниҳод шуда дар оянда содироти он ба дигар минтақаҳои кишвар роҳандозӣ мегардад. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Шоҳҳусайн Солеҳов. воқеан ҳафтае ки сипарӣ гардид дар хотироти мо бо рӯйдоди воқеаҳои гуногунаш сабт хоҳад шуд. инак ҳафтаи нав оғоз меёбад. мо ба ҳамаи шумо бинандагони азизу арҷуманд дар ҳафтаи нав пеш аз ҳама тани сиҳат, хонаи обод, бахту саодат ва муваффақиятҳо дар ҳамаи ҷоддаҳои зиндагӣ орзу мекунем ва ман умед мекунам ки мардуми Панҷакенти бостон дар роҳи татбиқи сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳми арзандаи хешро мегузоранд ва мо ҳамагон ҷашни фархондаи 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор истиқбол мегирем. саломату сарбаланд бошед.